Ассалому алайкум. Номи ман Одил Аҳмад. Ман 16 сола ҳастам. Саволи ман доктор Зокир дар бораи табрик кардани мавлуди Исо ба ғайр аз мусалмонон. Водор мекунанд ба ҳар далел моро пешниҳод мекунанд ки ақидае ки Масеҳ писари Худо буд. Ва ин ҳоло маро ба ҳайрат овард ки ҳатман Аллоҳи бузург медонад ки нияти ман гуфтани касе ки мавлуди Исо гуфта буд ҳамон тавре ки шумо танҳо барои беҳбудии муносибатҳо гуфтед. Ин аст ки ҳадди аққал аксари одамон насли ман ки ба ман онҳо тамос мегиранд аслан мавлуди Исоро ҷашн намегиранд, зеро онҳо зодрӯзи Масеҳро ҷашн мегиранд. Аммо дар асл ин як чизи тиҷоратӣ аст ки шумо метавонед онро васеътар кунед. Зеро ман чунин ҳастам ки ошуфтаҳол ки чӣ тавр гуфтани мавлуди Исо метавонад моро ба куфр оварда расонад. бародар савол доданд ки мехоҳад ба дӯсти худ мавлуди Исоро тамоно кунад то фардо муносибатҳои худро барқарор кунад. Дар қатори ӯ ба ман савол медиҳад ки чаро ман метавонам як қуттӣ машруботи спиртӣ дошта бошам то муносибат барқарор кунам. Чаро не? Чаро ин нодуруст аст? Чаро ман наметавонам ба онҳо гӯшти хук хӯрам? Чаро ман наметавонам ба калисо равам ва ба Исои Масеҳ саҷда кунам? ба ӯ бубинед ки барои расидан ба ҳадафҳои шумо ҳеҷ кори ҳаром кардан лозим нест. шумо наметавонед кори нодуруст истифода баред. бародар, он чизе ки барои онҳо ҳаром аст, барои шумо ҳаром аст. Инчунин вақте ки шумо ба онҳо мавлуди Исоро тамоно мекунед, шумо розӣ мешавед ки Исои Масеҳ алайҳиссалом 25 декабр таваллуд шудааст ва шумо розӣ ҳастед ки ӯ писари Худо аст. ин ширк аст. чаро ин хато аст? зеро масеҳиён боварӣ доранд ки Исои Масеҳ алайҳиссалом ҳоло новобаста аз он ки Исоро Худо мегӯянд, шояд ӯ вай масеҳӣ амалкунанда бошад. яъне онҳо ҷашн мегиранд зодрӯзро. чаро онҳо рӯзи дигар ҷашн намегиранд? пас агар шумо ба дӯсти масеҳии худ гӯед, хуб аст фаромӯш кунед. агар ба ин боварӣ надоред, биёед ба ҷои 25 декабр ҷашн гирем 10 октябр. оё онҳо розӣ мешаванд? онҳо мегӯянд не. чаро ман мавлуди Исоро мехоҳам? ман аз онҳо мепурсам ки ин мавсим мавлуди Исо аст? чаро ин мавлуди Исо аст? ба ман мегӯянд ки ин мавлуди Исо аст, зеро Исо Масеҳ дар рӯзи 25 декабр таваллуд шудааст. ки мепурсам Исо алайҳиссалом ки аст? мегӯянд писари Худо аст. пас ба ман бигӯед ки шумо метавонед ба ман як изҳороти дақиқ аз Библия пурра исбот кунед ки худи Исои Масеҳ гуфта бошад ки ӯ Худо аст, гуфта бошад маро ибодат кунед? ман даъват мекунам. чаро шумо барои даъват кардан василаи нодурустро истифода бурдан лозим аст? ки шумо савол медиҳед гуфтани иди мавлуд Исо нодуруст аст? маънои ман ба шумо гуфтаниам ки нодуруст аст 100% ҳатто ба назари ман. магар шумо намедонед мавлуди Исо чист? ва магар шумо намедонед ки алкогол аст ва шумо фикр мекунед ки ин пепси аст ва шумо онро доред? худо шуморо бубахшад. пас агар шумо намедонед ки мавлуди Исо дар Британияи Кабир чӣ гуна аст, шумо медонед? шумо медонед мавлуди Исо чӣ гуна аст? ин мегӯяд ки ман фикр мекунам ин як тиҷорат аст ки ҷое ки он ҷо одамо тӯҳфа медиҳанд. не ин хато аст. ин як баҳона аст. чӣ тавр нест? ин хел нест. ту медонӣ баҳона барои тиҷорати бизнес чист? ту медонӣ ки барои писари Худо? бале инро ман медонам. баъд агар хоҳӣ мавлуди Исо ҳаром аст, агар намедонистӣ аз Тимбакту омадаӣ. оё ту аз Тимбакту омадаӣ? оё шумо ягон ҷоҳилро намедонед? агар шумо кош Аллоҳ шуморо бубахшад. агар шумо намедонед ки ин машрубот аст, агар шумо фикр мекунед ки ин пепси аст ва онро менӯшед, худо шуморо бубахшад. аммо агар шумо инро медонед ва шумо фикр мекунед ки ин муносибати худро барқарор карда истодаед, шумо медонед ки шумо ҷои дар дузах тайёр карда истодаед. бародар, ҳеҷ вақт шумо бояд нодуруст истифода набаред ҳеҷ кӯро. шумо бояд аз Қуръон ва суннат пайравӣ кунед ва умедворам ба саволат ҷавоб дода бошам. бародаро, рафту дар вақти тарҷума кардан ягон иштибоҳе карда бошем. аввалан аз Аллоҳ бахшиш мепурсем ва аз шумо ҳам бахшиш мепурсем. ва агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, ҳатман канали моро дастгирӣ кунед ва аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.
اگر شما نمیدونید که الکل است و شما فکر میکنید که این پپسی است و شما آن را دارید، خدا شما را ببخشد. پس اگر شما نمیدونید که مولود عیسی در بریتانیا کبیر چگونه است میدونید؟ اون یکی از